мегӯем ба ҳама он нафароне ки китобдӯст ҳастанд, китобхон ҳастанд ва ба мутолиа намудани асарҳои гуногун майлу рағбат доранд. барномаи фуруғи субҳи доноиро тариқи телевизиони Баҳористон бо иштироки яке аз наврасони соҳиби истеъдод ки ба китобу китобхонӣ майлу рағбат дорад пешкаши шумо мегардонем. хуб моро ҳамроҳ бошед. ман Нарзуллоева Сабина хонандаи синфи 7-ии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Ҳисор мебошам. ман аз синфи якум ки алифборо хонда метавонистам ба китобхонӣ хеле шавқ доштам ва падару модарам ба ин кор маро роҳнамоӣ намуданд. дар тӯли ин солҳо зиёда аз 50-60 китоб хондам ва мехоҳам ки китобҳои бештари мутолиа намуда боз дар ҳамин озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок намоям. ташаккури зиёд. шумо чун худро дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ номнавис намудед, мегуфтед ки кадом номинатсияро интихоб кардед? ман хондани асарҳои шоирону нависандагони муосирро хеле бисёр дӯст медорам ва мехоҳам дар ана ҳамин номинатсия дар ҳамин озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок намоям. асари ривояти Суғдии Сотим Улуғзода, Фирдавсии Сотим Улуғзода ва гулчини ашъори Мирзо Турсунзода, инчунин асарҳои Садриддин Айнӣ, Ятим, Ғуломон, Марги Судхӯр, повести Тобистони Пӯлод Толист ба ман бисёртар маъқул аст. бениҳоят хуб, марҳамат дар бораи Тобистони Пӯлод Толист барои мо каме маълумот диҳед. дар ин асар сухан дар бораи Ҳасанҷон гуфтани шахс меравад. вақте ки модараш ӯро барои овардани равған ба бозор мефиристад, вай намедонад ки дар бозор чӣ гуна муомила кардан лозим аст ва аз як марди пире равған мехарад. вақте ки модараш равғанро ба деги тафсонд меандозад, вай равған неву чой будааст. дар деги тафсонд вай бухор мешавад. модараш ӯро ҷанг намуда аз дарвоза пеш мекунад. чун Ҳасанҷон дар дил орзуи ба фронт рафтанро дошт, ба поезд менишинаду ба фронт рафтан мешавад, вале дар роҳ ӯро амаки милиса медораду ба назди сардораш мебарад. онҳо ба вай маслиҳат медиҳанд ки ту ҳоло хурд ҳастӣ ва наметавонӣ ки дар фронт иштирок кунӣ. барои ҳамин ҳам ту бояд ба хонаатон баргардӣ. ӯро ба поезд менишинонанду ба назди модараш мефиристанд. чӣ шуд ки Ҳасан ба назди тағояш, яъне ба Зарчашма омад? Ҳасанҷон дар хонаашон буд, ба модараш на он қадар бисёр ёрӣ мерасонид дар корҳои хона ва рӯзе Абдулатиф Тағо барои хабаргирии хоҳараш омад ва ҳамин тавр Ҳасанҷонро бо худ барои фурӯхтани мева ба Зарчашма бурд ки Абдулатиф дар он ҷо як чойхона дошт ва худ дар он ҷо зиндагӣ мекард. дар он ҷо бо Қосимҷон, яъне шогирди тағояш вохӯрд, бо вай дӯстӣ мекард. хеле хуб. мегуфтед ки асар бо чӣ меанҷомад? асар бо он меанҷомад ки Қосимҷон ба назди Шокиртароша меравад ва ба Шокиртароша даъво менамояд ки Абдулатиф Тағо ба ман пулҳое ки бо ӯ кор мекардам ба ман намедиҳад ва Шокиртароша Қосимҷонро бо худ гирифта ба назди Абдулатиф Тағо меоянду даъво мекунанд ки пулҳои Қосимҷонро диҳад. охир вай шахсе надорад ки ба ӯ пул диҳад. Абдулатиф Тағо низ даъво мекунад ки ман пулҳои ӯро ҳар моҳ медодам. Шокиртароша суол мекунад ки ту шоҳид дорӣ? Абдулатиф Тағо ҷавоб медиҳад ки бале дорам ҷиҳанам Ҳасанҷон дар ин ҷо дар ҷавоби ин суол боз мемонад ва фикр мекунад ки агар аз тарафи Тағоям шавам, ин барои Қосимҷон зарар аст, чун вай пулҳояшро нагирифтааст. вале агар аз тарафи Қосимҷон шавам, Тағоям аз ман меранҷад ва дар ҳамин суол боз мемонад. дар ниҳоят Ҳасанҷон аз тарафи Қосимҷон мешавад ва росташро мегӯяд, чун ӯ дар хона аз модараш чунин тарбия гирифта буд. ташаккури зиёд. хуб, шумо аз мутолиаи ин асар ба худ чӣ гирифтед? ба худ ростқавлӣ, ростгӯӣ ва ин ки бар муқобили
бар муқобили ҳодисаҳои душвори зиндагӣ истодагарӣ кардан ва боз ин ки бар падару модари худ ноҳурматӣ накардан. خب میگفتید که روایت سقوطی رو خوندید؟ албатта ин асар бисёр дӯстдоштатарин ман мебошад. қаҳрамонони асосии ин асар Вирканд, падараш Ревахшиён, ҷанговари якуми Суғд Ёдхишетак, зани Вирканд Наниманча ва модари ӯ ки дар хонаи Наниманчаву Ревахшиён зиндагӣ мекард. Вирканд мехост ки қаҳрамони якуми Суғд шаваду бо Ёдхишетак ба набард барояд. омади Наврӯз мешавад. Вай ба назди падараш меояд ки падараш дар назди ҷӯйбор нишаста буд. Ба падараш бо ҳасрат ба падараш мегӯяд ки падарҷон Наврӯз меояд. Падараш аз ин суханони вай ба ҳайрат меафтаду ба ӯ мегӯяд Наврӯз. Бале, мегӯяд Вирканд, Наврӯз меояд. Ман мехоҳам ки бо ҷанговари якуми Суғд яъне Ёдхишетак ба набард бароям. Падараш аввал розӣ намешавад, вале вай падарашро бо зӯрӣ розӣ мекунонад ва шутурҳое ки бо вай ангишт ҷамъ мекашонд, онҳоро бурда ба бозор мефурӯшаду ба пули он лавозимоти ҷангӣ мехарад: сипоҳ, найза, гурз ва ғайраҳо. خب میگفتید که او به مقصدش میرسد یا اینکه نه؟ вай нисбат ба Ёдхишетак лоғартару бетаҷрибатар буд ва мағлуб мешавад. برای چی ویرکان اونقدر میخواست که قهرمانی سوخت شود؟ چی امتیازها داشت قهرمانی سوخت؟ Вирканд ва падари ӯ, зани ӯ дар як кулбаи фақирона ва қашоқона зиндагӣ мекарданд. вақте ки вай ҷанговари якуми Суғд мешуд, метавонистанд ки онҳо дар нозу неъмат фаровонӣ зиндагӣ кунанд. барои ҳамин ҳам вай мехост ки қаҳрамони якуми Суғд шавад. از نظم معاصر چی خوانده اید شما؟ ман ашъори назми Мирзо Турсунзода, Бозор Собир, Лоиқ Шералиро бисёр дӯст медорам ва мехоҳам ки аз ашъори Мирзо Турсунзода ба шумо порчае қироат кунам. پرچه از کدام دوستان؟ ман мехоҳам ки порчаеро аз Сайёҳи Ҳинд қироат намоям. خوب مرحمت. кӯдаке мегашт бо қуттии худ дар хиёбони лаби баҳри кабуд. метавонистӣ ки дар чашмони ӯ пай барӣ аз мақсади пинҳони ӯ. медавид ӯ ҳар тараф бо ҷустуҷӯ, сӯи ҳар як раҳгузар овардарӯ. огаҳӣ медод симои писар, комадааст инҷо вай аз мулки дигар. ӯ нарезондааст хуни нофи худ дар хиёбони лаби баҳри кабуд. гашт маълумам ки афғон бачаест, содаву гумроҳу нодон бачаест. гашт маълумам ки меҳмон омадааст, меҳмон аз мулки афғон омадааст. гуфтам: эй сайёҳи ҳинди кобулӣ, кӯдаки хурдию дар ҳукми гулӣ. ҷисми хурдатро ба пушти ҳиндукуш кӣ ҳаво дод? аз чӣ мегардӣ хамӯш? ё туро бахти сиёҳат рондааст, боди афғонӣ магар парондааст? ё касе гуфтад ки дар Ҳиндустон ризқи инсон аст чун оби равон. ҳар чӣ мехоҳӣ ту пайдо мекунӣ, нозу неъматҳо муҳайё мекунӣ. تشکر زیاد کفایه است. یعنی ما میدونیم که شما این داستان را با پورگی اسیاد میدونید، همین طور؟ бале, албатта. خب тамошобинони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи фуруғи субҳи доноӣ. умедворем ки ҳунару маҳорати иштирокчии имрӯзаи барномаамон ки аз шаҳри Ҳисор аст ба шумо писанд омад ва агар шумо низ китобҳои гуногунро хондаед ва аллакай худро дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ номнавис намудаед, пас метавонед дар барномаи фуруғи субҳи доноӣ иштирок намоед.